Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ҳама каса хуш омаден. Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон боша. Инай комментарий нависаги одамда гуфтум як навор кунам барое ки ҳамин бародар ҳама бародар мегум шабад бидам любой одам хатогӣ мекуна дар ҳаётиш. ҳамин бародари коко дар комментарий ту ман чӣ ҷавоб гуфтаним? Гап нест. Ман чиқадар ки тинависӣ профессор Одиназода бахшиш пурс. Медонӣ дар кадом вақт ман бахшиш мепурсам? Одиназода бироя навор куна ай тамоми нитока помириё, ай тамоми халқи тоҷик бахшиш пурса. И як. Дим условия ман ҳаминае. Ти коко дар номерои ман занг мезанӣ. Номерои ман 8930 29 2 3 4 5 6 занг мезанӣ. Любой точкаи Россия переводчикои биз ман шумо даволи гуфтаам ки иҷа ҷанг панг нарафтеса барое ки земляк мемакад землякум суханронӣ кардесам. Шумо так шумо метавонед ки межнациональный рост назанен, бо статья кара бо бизи кара сеарфота наравен. Хулоса гап темада бием. Инами коко тумада занг мезанӣ любой точкаи Россия ман мебиём айшоти хидм. Ма пишти ягон помирия гирифтагӣ нестам. И помириё нуждаца намекунам пишти гирида. Ма просто бачаи справедливием, да? Ты занг мезанӣ манда любой точкаи Россия мегӣ ман мебиём бародар. Ма ты ахмақа бародар гуфтесам. Мебиём мерем любой хонаи помирӣ. Помириё ҳамшаҳрии моам. Моя хонашонда раҳмет я марҳамат меган. Биёин дуруен. Бо ширчой мекунан мезанем мардуму. Мерем инами тира кати Одиназодат ҳардата тира кати гудаки синфи се. Гудаки синфи се ки помирия ку ту меги помирӣ. Гудаки синфи сеш кати тира савол ҷавоб да мемонем. Ти давай 10 та савол те ман гарантия метавам ки 10 саволи туда ҷавоб метиҳад. Хоҳ ай математика, ай физика, ай забони иностранӣ. Агар ки боз забон пурсем ман уверенам 100% не 200% ман уверенам ки любой гудаки помирӣ 4 забон медона. Кадом гудаки помирӣ агар ки англисӣ надона немисӣ точно медона. Агар немисию англисӣ надона франсузӣ точно медона. Агар франсузӣ англисӣ немисӣ надона хитоӣ медона, туркӣ мумкин дона, арабӣ дона. Ма ида гарантия метавам. Ана Одиназодата гудаки синфи се кати де гудаки синфи як кати мемонем баҳс кунам, баҳси таърихӣ кунам ёки баҳси дунявӣ кунам. Аму Одиназода ки ту профессор гуфтаси ай профессор бахшиш пурс. Ақли аму Одиназода чени синфи гудаки синфи яки помирӣ намешава. Ман туда гарантия метавам. Барое ки помириё кати ман хонагиём вақтиш дар налоги институт дамо мехонем кати бачаҳо помирӣ дигар бачаҳои дигар ҷо ман номои қишлоқу акӣ фалон ҷо тудаса намегӯ. Ҳама канатни дарогада мегаштан катаца кара. Ҳама мегуфтан ки эй фахт чикор кардӣ ти академикӣ мехонӣ мегуфтум. Бале ки ман хонданӣ омада будам. Налоги института ман 5 ка тамом кардагиём. Красный диплом гирифтагиём. Барои бародар коко занг заманда гап бисёре бад шуд. Занг зан любой точкаи Россия бо нагӯ ки оли Нижний Новгород таклиф мекунад иҷа ҳама помириё ҷурошан хонаи гудакҳо не любой точкаи Россия мерем. Любой бародар помирия мегӯем бародар ҳамин гудак кати нами одам баҳс мекунад. Гуфтасам гу баҳси таърихӣ, баҳси динӣ, баҳси дунявӣ любой хе баҳс даку ти 10 та савол те аму гудак тида 5 та савол те ку ти 2 савол ответ дода наметавонӣ. Ти ҷавоби ти медонӣ чӣ мешава? Шумо мехоҳед ки бо 92 шава? Мехоҳед ки 92 шава? Ин ҳамиқа ҷавоб меёбед дигар пиздец ҷавоб нест. Барои ҳамқа
дигар дар комментариҳо зур будантона нанависен, куҷода кор кардесен. Худованд нигаҳбон бошад ҳамаи ғарибора. байни помирию байни тоҷикоу байни маҳалчигӣ накунен. барое ки 70 сол бобоатон маҳалчигӣ карданд, ҳамара ҳар хел лақаб монда. ман лақабое намегӯм. накунен хеле кор. ҳама мо аз тоҷикистонем, ҳама мо бародарем. видеои дигари дар бораи як бародар муҳаммад ном дорад, як бародари дига чоршанбеев. видеои дигари рӯзи душанбе бегони ман мемонам дар ютуб. дуроин тамошо кунед ки ман дар бораи ҳамин ду одам чӣ гуфтанӣ дорам. аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигаҳбон бошад.